дар ҳоле ки гардиши мол миёни тоҷикистон ва кӯриёи ҷанубӣ чандон зиёд нест, зиёд талош шудааст ки ин кишвар ба масири нави муҳоҷирати корӣ табдил ёбад. ҳарчанд дар ин замина шартномае имзо нашудааст, тоҷикистонёни муқими кӯриё мегӯянд шумораи муҳоҷирон аз тоҷикистон дар ин ҷо рӯ ба афзоиш дорад, вале бештар ғайриқонунӣ. тоҷико беҳад бисёр кор мекунанд. тоҷикое ки гражданини русия ҳастанд, ҳамчун турист дохили Корея шуда ҳамонҷа монданд. 1 сол, 2 сол, 3 сол. Ман бачаҳое медонам ки ҳаминҷа то 5 сол, 6 сол боз меҳнату фаъолияту зиндагӣ мекунанд. Фақат фарқият чист? Фарқият дар ин аст ки одамое ки қатъи визаи корӣ омадан кор мекунанд, онҳо легаланд, метавонанд кае ки хоҳанд аз Корея бароянд, кае ки хоҳанд дароянд. Яъне метавонанд хона раванд, биёянд. Фақат одамое ки бевиза, ҳамчун визаи туристӣ рафта онҷа фаъолияти меҳнатӣ мекунанд, онҳо вақте ки баромаданд, ба онҳо депор зада мешавад. Онҳо 5 сол ба территорияи Сеул даромада наметавонанд, на ба ҳавоӣ, на ба киштӣ, на ба дигар роҳ. афроде ки дар ин кишвари осиёӣ дур аз тоҷикистон муҳоҷири корӣ шудаанд, аз маоши нағзу шароити хуби кор ситоиш мекунанд, аммо мегӯянд ғайриқонунӣ кор кардан дар ин ҷо низ мисли Русияву дигар кишварҳо хатарнок аст. бо вуҷуди ин, дар ҳамоиши душанбе аз ҳамкориҳо дар масъалаи муҳоҷирати меҳнатӣ сухане садо надод. аз соли 2022 барои шахсоне ки аз Узбекистон ба Кореяи Ҷанубӣ мераванд, ба онҳо қоидаи нав пайдо шуд, яъне онҳо ҳатман бояд забони кореягӣ имтиҳон супоранд. яъне хоҳишмандон аз Узбекистон хело зиёд аст. шаҳрвандоне аз Тоҷикистон ки ба Кореяи Ҷанубӣ мераванд, онҳо шумораи онҳо на он қадар бисёр аст ва бисёрии онҳо ғайриқонунӣ мераванд ё ки ғайриқонунӣ зиндагӣ ва заҳмат мекашанд. ба қавли таҳлилгарон, дар сурати даст ёфтан ҳам ба созишномаи муҳоҷирати корӣ ба кӯриё, бозори кори ин кишвар барои муҳоҷирони кории тоҷик наметавонад ба бозори кори Русия рақобат кунад. зеро бозори кори Русия густарда ва забони русӣ ба сокинони Тоҷикистон ошно аст.